طوли як моҳи ахир бори дуввум аст ки дар бозорҳои тоҷикистон қимати равғани растанӣ, қанду шакар ва тухми мурғ, маводи ниёзи аввалияи мардум ба таври бесобиқа боло меравад. агар бори аввал қимати асосан маҳсулоти воридотӣ боло рафта бошад, ин бор нархи маҳсулоти тавлидоти дохилӣ низ ба қимати маҳсулоти воридотӣ тақрибан баробар шудааст. ҳоло қимати 1 литр равғани растанӣ аз 11 сомонии қаблӣ то 19 сомонӣ, як дона тухми мурғ аз 80 дирам то 1 сомонию 30 дирам ва 1 кило шакар аз 6 сомонию 50 дирам то 10 сомонӣ боло рафтааст. Все подорожало, яйца 12 рублей. ҳама чиз гарон шудааст. пештар 30 дона тухм 12 сомонӣ буд, ҳоло ба 34 сомонӣ баробар шудааст. кор ба куҷо рафта истодааст? лекин фабрикаҳои мурғпарварӣ сохта истоданд. ҳамаи чиз қимат шудааст. тамоми чиз, орд, картошка, ҳама чиз гарон шудааст. И картошка, и морковка, и все подорожало. тоҷирон сабаби гарон шудани қимати маҳсулоти ниёзи аввалияро ба болоравии қурби доллари амрикоӣ ва боло бурдани қиматҳо аз тавлидкунандагону воридкунандагон медонанд. ҳатто бархе тоҷирон бо сабаби боло рафтан аз фурӯши баъзе маҳсулот даст кашидаанд. خیلی نرخوام کم بیشتر هم میره افغانش بالان رفتگی نمی شکرم بالان رفتگی ما نمیفروشیم سودا نمیکنیم. болоравии қимати маҳсулоти ниёзи аввалия бештар аз ҳама афроди нафақахӯр ва калонсолро дар ҳолати шок гузоштааст. онҳо пешниҳод мекунанд ки дар чунин вазъият ҳукумат бояд барои нафақахӯрон мағозаҳои махсус бо нархҳои дастрас таъсис диҳад, вагарна ҳоли онҳо табоҳ хоҳад шуд. Масло очень дорогое, 2-литровый 36, а кроме масла надо хлеб, надо сахар. равған беҳад гарон аст. 2 литраш 36 сомонӣ. вале ба ғайр аз равған нон дар кор, шакар дар кор, хокаи ҷомашӯӣ дар кор. дар ин ҳолат чӣ хел бо 300 сомонӣ нафақа зиндагӣ кардан мумкин аст? ин заруртарин чизҳо аст. аллакай моҳост ки мо ҳасибро надидаем. нархҳояшон дастнорас аст. ҳамин тавр гӯшт, орд ҳам қимат. ҳама чиз қимат аст. Мясо мы не видим, это даже недоступные цены. Мясо тоже, мука дорогая, все дорого. кормандони бахши буҷавӣ мегӯянд, агар маошашон то 15% боло шуда бошад, нархи бархи маҳсулот аз 30 то 40% баланд шудааст. در زندگی من مثلا روغن، شکر، تخم مردم همین چیزا میگیرن اما همین نرخ قیمت دیگه به معاش ما نمیرسه. иқтисоддонҳо бар инанд ки барои ҷилавгирӣ аз афзоиши ба якбораи қимати маҳсулоти ниёзи аввалия дар пасманзари беқурбшавии сомонӣ бояд мақомоти ҳукумат роҳҳои бо асъори хориҷӣ, махсусан доллар, бо қурби расмӣ таъмин кардани тоҷирони воридкунандаро пайдо кунад. барои нигоҳ доштани нархи маҳсулоти дар дохил тавлидшаванда бояд мақомоти хадамоти зидди инҳисорӣ даст ба кор шаванд. масалан бубин бар равғани пахтара мо дар خیلی توجیکستان استحصال میکنیم. اشیاء خامش هم ای توجیکستان است. پندونهش. مثلا چکل میتواند صاحبکار در مورد بلند شدن قربی فرض کردیم دلار اینا با طوری میگیم که تعجیلی نرخی روغن پخته را بالا بردارد. гароншавии бесобиқаи қимати маҳсулоти ниёзи аввалия дар ҳолест ки шакару қанд ва равғани офтобпараст асосан аз русия ба тоҷикистон ворид мешавад, вале солҳои ахир мақомот аз афзоиши фабрикаҳои мурғпарварӣ ва тавлиди тухми он гузоришҳо медиҳанд.